бозори Султони Кабир ва маркази савдои Осиёро дар душанбе бастаанд. Мақомот гуфтанд 27 ва 28 феврал дар он ҷо рӯзҳои санитарӣ аст ва аз 1 марти имсол фаъолияташон қатъ карда мешавад. Қарори аз байн бурдани бозори Султони Кабир ва Осиё моҳи ноябри соли гузашта содир шуда буд. Шаҳрдорӣ гуфт бо ин кор се кӯчаи пойтахтро ба талаботи меъморию шаҳрсозии муосир мувофиқ карда ҳаракати бемамнуияти мошинҳоро таъмин мекунанд. Сокинони тоҷирон аз тасмим норозӣ ҳастанд. Чанде аз савдогарон гуфта буданд ки онҳо хоста шудааст ба бозори нави кушониён дар шимоли Душанбе бираванд. Султони Кабир яке аз бозорҳои асосии фурӯши масъулии сохтмонӣ дар Тоҷикистон буда, онро соли 2000 сохтаанд ва дар он ҷо 1500 нафар кор мекарданд. Дар Душанбе дар давоми беш аз 10 соли охир чанде аз бозорҳо аз ҷумла Шоҳмансур, Баракат ва Ҷалҷам вайрон карда шуда, дар ҷои онҳо боғ ё биноҳо сохта шудаанд. тасмими тахриби бозорҳо ва ба ҷои дигар кушондани тоҷирон ҳамеша бо нигаронӣ ва норозигии фурӯшандаҳо ҳамроҳ будааст. Тоҷирон шикоят доранд ки дар пайи чунин тағйирот беҷои кор мемонанд ва намедонанд қарзҳояшонро аз бонкҳо чӣ гуна баргардонанд.